Чашмою ҷодугарите зардинай мати гапа де бадрашки ман бачия вол задам биё нигаке арӯз хатияр касам арӯз да ҳарқи чокам қарки рашки ҷанка майли неки мара ба ҷока мумкин хид нишонти ибатира задам байни братом ту ҳақ дори ҷудоида неки мара на парто мефаҳмам ичи надиди ба и парени алкашид арӯз да дилит рашк бид арӯз чашмот ба ашк бид ӯши хонада набро чое рафти мара пурсатида мумкин аст қати дугона ҳамсинфа ҳамкурсат рафтан ягон ҷо ҳар праздник барои ту мотам бид дидани яшки чашми ту барои малум кам бид идофтида гирията намегум ки золи ту гирия ки ҷонам гирия ба гирия дилта холӣ ки ай хандаи ман метубта гирияи тоқагин хубай номи ман нарафай дилат берам да дрони хун вай ман медонам гуноҳ ман номардона ошиқат кардам аввал да гапи ширин нағзиди яқоратат кардам дониста ки меси нағзиди маҷбури дидам баром гирия кадасти ғаргади ман сархам накардам ман напарсидам бахшиш какта запалошитат кардам рафт мият дигариш моҳ гузашт ҳафта гузашт такзат карди хабарам нашид баъди ти ягон таранги ту дигар дабарам нашид не намешава бету и хулоса яъни қашон телефона гизангишта ақаллан як дақиқа ба ёд оварда корота ҳам нози нигоҳота баъди 151 тароза хандаота шабай фаромӯшта шаванда то саҳар бедорӣ свидания больница да прогулка парки рудаки шавеки шофёри под кафи мавод то бедфарид мавод ты хафода шамол муҳой то дару мепари ту медонӣ кадом феъли тира надора ягон кас баъди гирияҳот ба як мачак дӯстам медорӣ бо ман занг задам барои бахшиш пурсӣ телефонашда неки хабари туи шомат зангиш наза шукадай